Мустаҳаққони закот. Шаръ ҳаниф дар робита ба тавзеъи амволи закот корҳоро бидуни инзибот нагузоштааст, ба тавре ки Аллоҳ таъоло онҳоро ба таври ҳасрӣ дар ин оя тазаккур додааст. Садақот, яъне закот, барои фуқаро ва масокин ва кормандони закот ва муаллафатул-қулуб ва озодсозии бардагон ва бадеҳкорон ва муҷоҳидин ва мусофире ки иртиботи ӯ бо шаҳраш қатъ шуда, фарзист аз ҷониби Аллоҳ таъоло, ва Аллоҳ донои ҳаким аст. Тавба, ояи 60. Нахустин гурӯҳи мустаҳаққи закот фуқаро ҳастанд, ҷамъи фақир, ва фақир касе ки чизе надорад то ниёзмандиҳои худ ва хонаводааш монанди хӯрданӣ ва нӯшиданӣ ва пӯшок ва масканро бароварда созад. Ва дуввумин гурӯҳи мустаҳаққи закот масокин ҳастанд, ҷамъи мискин, ва мискин касест ки миқдори нима ва ё бештар аз нимаи кифояташро дорад, монанди касе ки 100 дорад ва ниёз ба 200 мебошад. Барояш ба миқдори кифояти ӯ ва хонаводааш ба муддати як сол пардохт мешавад. Ва севумин гурӯҳ касоне ҳастанд ки барои ҷамъоварии закот ва тавзеъи он ба мустаҳаққинаш аз сӯи вулоти амр таъйин мешаванд. Чаҳорумин гурӯҳ муаллафатул-қулуб ҳастанд, яъне сарвароне ки дар миёни ақвомашон нуфуз доранд ва бо додани атоё умеди мусалмон шуданашон меравад ва ё аз шарри онҳо дар амон мешаванд, ва ё мусалмононе ҳастанд ки имонашон қувват мегирад ва ё дар баробари душманӣ аз душманони мусалмонон ба дифоъ мепардозанд. Барои онҳо аз закот ба миқдоре ки дилҳои ононро ба ислом тамоюл диҳад пардохт мешавад. Ва панҷумин гурӯҳ касоне ҳастанд ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло ба онҳо чунин ишора намудааст: ва фи-рриқоб, ки мурод аз он озодии бардагон аст, то бошад ҳар як аз онҳо озод шавад ва узви нофеъ дар ҷомеа гардад ва низ битавонад Аллоҳ таъолоро ба сурати комилтар парастиш кунад. Ва ҳамчунин пардохти пул барои озодсозии асирони мусалмон аз ҳамин боб аст. Ва шашумин гурӯҳ қарздорон, яъне бадеҳкорон мебошанд ки ду навъ ҳастанд. Як, касе ки бар вай дайн нест ба хотири ниёзмандии худаш, агар фақир буд ба миқдори кифояти пардохти қарзаш аз закот барояш дода мешавад. Ду, касе ки мутаҳаммили дайн ва қарзе шуда барои сулҳ миёни ду гурӯҳи мусалмон, барояш аз закот ба миқдори кифояти пардохти дайнаш дода мешавад, ҳарчанд ки сарватманд бошад. Ва гурӯҳи ҳафтуми мустаҳаққини закот касоне ҳастанд ки барои онҳо низ ба миқдори кифояти масорифи ҷиҳод дар роҳи Аллоҳ пардохт мешавад. Ҳамчунин махориҷи бисёре аз фаъолиятҳои даъват ки ҷиҳод дар роҳи Аллоҳ ба шумор меравад низ аз ҳамин боб пардохт мешавад ва мадраки дигаре барояш вуҷуд надорад. Ва гурӯҳи ҳаштум ва ахир мусофире ки иртиботи ӯ бо сарзаминаш қатъ шуда ва моле ҳам надорад, барояш аз закот ҳамон миқдоре дода мешавад ки ӯро ба сарзаминаш бирасонад, ҳарчанд ки дар он ҷо сарватманд бошад. Ва закот барои ғайр аз ин 8 гурӯҳи ёд шуда ба дигаре пардохт намешавад, ҳарчанд ки аз вуҷуҳи некӯкорӣ ва эҳсон бошад, монанди бинои масоҷид ва мадрасаҳо ва беморхонаҳо ва ғайра ки мешавад аз садақот дар он харҷ кард. Уламо таъкид карданд ки дар ҳангоми пардохти закот шарт нест то барои ҳамаи гурӯҳҳои ҳаштгона бошад, балки пардохт ба як гурӯҳе аз онҳо ҳам кифоят мекунад. Ва барои сарватмандон ва инсонҳои тандурустӣ ки тавони кор карданро доранд пардохти закот ҷоиз нест, ба далели фармудаи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ки фармуданд: барои сарватманд ва тандурустӣ ки тавони кор карданро дорад дар он саҳме нест. Додани закот барои падар, модар, падарбузург, модарбузург, фарзандон ва фарзандони фарзанд ҷавоз надорад ва ҳамчунин барои ҳамсар низ ҷавоз надорад, зеро ки нафақаи ҳамаи онҳо бар мусалмон воҷиб аст. Ҳамчунин барои кофароне ки ғараз аз пардохти закот ба онҳо тамоюли дилҳояшон ба ислом набошад, додани закот бар эшон ҷавоз надорад. به دلیل فرموده رسول الله صلی الله علیه و سلم که فرمودند: از ثروتمندانشان گرفته می شود و به مستمندانشان داده می شود، یعنی مسلمانان. و زکات برای آل بیت نبی اکرم صلی الله علیه و سلم به خاطر عزت و شرافتشان جایز نیست، به دلیل فرموده نبی اکرم صلی الله علیه و سلم که فرمودند: این صدقات چرکهای مردم می باشد که برای محمد و خاندان محمد حلال نیست.